салом духтаро, хушомадед ба канали Эмина Пазанда. Имрӯз мо бо шумо ҳамроҳ ба ифтор омода месозем хӯроки долма. Маҳсулотҳои ба мо лозима: 250-300 грамм фарш, 2 дона пиёз атёрка гузарондагӣ, 1 дона картошка борик ҳамин тавр кубик реза кардагӣ, зира, паприка болгарский кофтагӣ, чёрный перец, мурч, намак табатон ба нигоҳ карда. Хушро омехта карда баъдан ҳамроҳ мекунем 2 қошуқ гурунҷ. барги ток шуста, обаша камтар хушк кардагӣ духтаро. Ман акнун фаршро барои барги ток гирифта хушкро карда мепечонем, чӣ тавре ки дар видео нишон дода гузаштагӣ. ҳамин тавр ҳамаи долмаро мепечонем. Чӣ хел ки дида истодед, долмаҳомо тайёр. Акнун омода месозем зирвакашро. Барои зирвак 60 мг равғани растанӣ, 3-4 дона картошка. аъзои оилатон ба ниёҳ карда ками молиша ҳамроҳ мекунед. савол шуданаш мумкин духтаро, чаро пиёз не яком картошка? Сабабаш картошка камтар равған ба зирбад, маззаи хӯрокатон бо дигар хел мешавад. Барои ҳамин ман яком картошкаро мегузорам ва баъдан 2 дона пиёз, камтар капуста ман ҳамроҳ кардам. ҷои мулоимаша агар бошад, набошад шарт не. ҳамин тавр ҳамаи маҳсулотамонро пешу қафо ҳамроҳ карда 2-3 дақиқа тақрибан мезирбонем. 1 дона сабзӣ, табатон ба дида намак ҳамроҳ мекунем. болгарский ани ман замороженный духтаро яхдонба буд. живояш бошад метавонед истифода баред, агар набошад шартам не. Ва тамати хонагӣ 2 қошуқи калон ҳамроҳ кардам. ним қошуқча зира, универсальный переправа барои хӯроквориҳо ва камтар мурчи кофтагӣ ҳамроҳ кардам. чӣ хел ки дида истодед духтаро, зирваки мо қариб ки тайёр. Акнун ба болояш долмаҳомонро мечинем. қариб ки чинда шудем духтаро долмамонро ва баъдан ба болояш 180 мг об болош бипошида дам карда мемонем тақрибан ба 40-45 дақиқа. аз байн 40 дақиқа гузашт духтаро. чӣ хел ки мебинед хӯрокамо аллакай тайёр. албатта омода карда бинед барои ифторатон. ба шумо низ писанд меояд. хеле хӯроки бомазза. то видеороликҳои оянда хайр дар паноҳи худо бошед.